ассалому алайкум бародару салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайв. Шхел ҳастем, бародару суз ҳастем, хуб ҳастем. Умедвор ҳастам ки ҳама каса сиҳату саломат ҳастем. Дар ин навор якчанд мошинои беҳтарин аз мошин бозор аст ва имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем ва сар насиб кардагӣ бошад видеои нав аз мошин бозор рафта сиёмка мекунем ва барои шуморо пешкаш мегардонем. хоҳиш мекунем дастгоҳро фаромӯш намекунем, наворро дар яктаи лайка бигзорем ва ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Саломат бошед. Марамад Volkswagen Jetta бародару солаш 2011 солаш 2011 ҳай Америка авёми дуввумин хати. Марамад тамошо мекунем. Касои да мақбул мешад, номра кара мемонам бо барои шуморо бештар маълумот метавонам. СК тонировка кардагӣ уҷа тонировкаш ҳаст. Чорта балони нав и чиза дагия ламинат кардем. Салонсиё обликам дорам, автомат коробкаш. Мекид биад мошинча тоза шуа. Пробег ҷадо нишон додагӣ нест. Мултирул автоматай коробкаш, кондиционер кор мекунад. бубинад школо ҳамона объёмиш 2,5 бензини холӣ. Моторша тамошо кунем. Да 11 то 12 литр расход дора. Нархира чанд сумфти яка? 90,000 бо муомила дора, не? Номро телефон авга камонем. 918 41 51 90 92. Mercedes S-класс бародаро кузуфои 221 солаш 2010 ҳай. Объёми 55 бензин ҳай. Расход айна то 18 литр вобаста якини мешавад. Ана озяма ҷо шахс шуба навор мегирем, тамошо мекунем, касои да мақбул мешад, номро акара мемонем, бо барои шуморо бештар маълумот метавонам. Бо ҳуҷҷатош солона ҳуҷҷатоша нав кардан. Марамад як салонша тамошо кунем. Автопилот, коробка автомат, 178,000 пробег дора, старт-стоп ҳай. Монитори калон, кондиционер, бор компютер, климат контрол, обогрев лифт, хуб люкам дора. Старт-стопша. Ярохдаш мекашам. Нормально, пошел там. Нархира 210,000. Чанд сумфти яка нарша? Нарша 210,000 мега бо муомила дора. Номро телефон авга камонем 939
883 884 вам номрош хачам мефурӯшӣ ки занг мезанед якав барои шуморо бештар маълум метавон хайбои нахтунидин ҳолати мошина марамат бародару Range Rover эво хуй соли 2004 марамат сави шахахтон дидестен танировка кардаги уҷат танировкаш то охири солай سخن نماند با جهان ҳуҷҷатош як сол танировкашам то охири солай пробеги 302,000 коробкаш автоматай кондиционер кор мекунам адми моторош 3 дизела расход чандта дорам якам 10 литр расход дорам чанд смака нархаш 90,000 бо муомила дорам номро телефон абга камонем 285 15 13 30 марамат бародарои даки ҳамхи мошин дар кора номро кастай метавонед занг бизанед бо бештар маълумот мегиред Toyota Verso бародаро 2008 сол авиом 1.8 хати тамошо кунед ишам вагонай бензини холӣ 4 та баллон навай ҳама ҷоша мегирем тамошо кунед касои ки мақум мешавад номро кара мемонам кам барои шуморо пурра маълумот метавад ҳозир як салоншо мегирем дар электропакет мультирул ам дора коробкаш механик ҳамаи навартош кор мекунад старт стоп дора ду ҷои нишаст дар ҷои қаффо скамейка ҳама қоидави нав свет равной хчай боз ягай қаффо мегиримаш нархира чанд гуфт яка 110,000 бо муомилаам дора номро яка 97 77 68 84 110,000 бо муомилаам дора ҳолати хуби хуб шабардаро вагони ҳамаи навартош кор мекунад Verso ҳолати хуби хубаш автолайф мерседес сечка бародаро хуб намекта 98 сол тамошо кунед объёми объёми диққатия яка 1.8 қати механик классик боз ҳама ҷоша камера мекунед тамошо кунед коробкаш механикай навартош ҳамаш кор мекунад лукам дора
нархи 65000 бо муомилаам дора. Номер рака 553 55 50 40. ай бо хутуна мебинем бача. Приора вардаро хубинакта 2014 сол абиём як гафт хати тамошо кунем. 4 та балонуш навай касоида ки мақбул мешан номера кара мемонад занг бизанем якам барои шуморо пулро маълумот мета. боз як салоншо мегирам тамошо кунем бензини хулия. дар электропакетан коробкаш механикае. наворотош ҳамаш кор мекуна. чухоло ҳамаш нава самуфирош ҳаст. самуфирош қатия. дари хафош қулфа. нархша чанд гуфтира? 50 нархш 50 та бо муомилаам дора. номера кара мемонам занг зани қатъиён муомила мекунам. уҷа тайинровка надурохам? тайинровка як 2 моҳи дига аст. номера ака 907 77 77 41. касоида ки приюра дар кӯрай занг занед якам барои шумо пулро маълумот метавад.